шамсулло фозилов рӯзноманигори тоҷик мегӯяд ба ӯ паёмак расид ки аз ҳисоби истифодаи нерӯи барқ қариб 160 сомонӣ қарздор аст дар ҳоле ки мегӯяд ҳар моҳ пули барқро пардохт мекунад. ва мо ҳам яке аз ҳамун 10,000 муштарие ки паёмак гирифтад барои ҳамин маҷбур шудам ки ҳамун 160 сомонӣ ба ҳамун суратҳисоби қаблӣ пардохт кардам. масъулони шабакаҳои тақсимоти барқ хабар дода буданд ки ба 50,000 муштарӣ паёмак аз қарзҳои пешинаашон фиристода хоҳад шуд. сокинон чунин паёмаки қарздориашон аз истифодаи барқро шубҳабарангез медонанд. ҳозир ҳама қарзҳои пеш зиёда аз 40 миллион сомонӣ мондагиаст. қарзҳо ҳам корхонаҳо ҳам муштариҳо. лекин аз сабаби он ки қарзҳо дурустиш амиқ нест ва ҳамин мо аввал сар кардем ҳама дами зиёдаи 50,000 муштарӣ. намояндагони шабакаҳои тақсимоти барқ дар ҳоле аз қарзи сокинон аз ин ширкат суҳбат мекунанд ки оҷонсии мубориза бо фасод дар 6 моҳи соли ҷорӣ бештар аз 23 миллион сомонӣ тасарруфи пулҳои буҷавиро ошкор карданд. тасарруфи маблағҳои пулиро ба маблағи 12,6 миллион сомонӣ танҳо дар филиали шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри душанбе ошкор кард. дар маҷмӯъ нисбати 10 нафар парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда. коршиносон тахмин мезананд ки пулҳои тасарруфшуда дар шабакаҳои тақсимоти барқ шояд бо қарзҳои ахиран пайдошудаи муштариён иртиботе дошта бошад ки дар ниҳоят мехоҳанд аз ҳисоби сокинон онро ҷуброн кунанд. ҳамин масъала бояд аз тарафи агентии мубориза бо коррупсия ҷиддитар ва шадидтар ҷазои тахттар дода шавад, барои ин ки маблағро тасарруф мекунанд намояндагони барқи тоҷик фарз кардем, лекин мутаассифона ҷубронкунанда худи шаҳрвандон мешаванд. дуздии барқ ва тасарруфи маблағҳо дар низоми энержияи кишвар дар гузашта низ борҳо мавриди танқид қарор гирифта буд. бо вуҷуди он ки ширкати барқи тоҷик ба 3 шоха ҷудо шуд ва мутахассисони хориҷиро ба мудирияти яке аз шохаҳои он ҷалб намуданд, дуздии маблағҳо идома дошта сокинон ҳар тирамоҳу зимистон бо камбуди барқ ҳисобу китоби шубҳабарангези пули он рӯбарӯянд.